Кашушка, да? Хат бикашем дига фақат. Хеле мегӯ ягон кас намегира ба бачамо, мега ин фармонбибӣ мешава. Хат мекаша. Канали Удаи Тоҷик дар Екатеринбург. Ҳозир мо дар шаҳри Қурғонтеппаем. Инҷа чи инҷа? Акси шифо, маркази ташхисӣ ва табобатӣ. Ина мо дар ватан гаштем, тамошо карда. Ҳозир омадем дар инҷа, як касали дорем, хабарш мегирем ва бо якпаи кор бурбон мешем. Ина ма дар табиби кор кардистам. Аввал дар 5 сол дар як бор меомадам, ҳозир боша ҳар сол омадистам Тоҷикистон. Агар касоне ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд, дар ширкати табиби ҳамроҳи мо биёед, ҳамроҳи мо кор мекунем. Шумо ҳар сол мехезем, тамошо мерем, ватан, хабаргирӣ. Ина мехабар. Агар хоҳиши кор кардан дошта бошанд, рақамҳои дар болои экран будагӣ нависем, ҳама материалҳо шуморо подробно мефаҳмонам. Иншоалло ва ҳамроҳи мо дар командаи мо кор мекунем, ба ҳамаи орзуҳои дилтон мерасем, худо хоҳад. Мо Душанбе омадем аввал, Душанбе ба Норак рафтем, Норак на Бохтар омадем. Майна нагирифтистам, дастоша гирифтистам. Браслет че нигоҳ кунем, браслети тилло. Шакарочки нони ҷӯшқати шакаром мекунем. На холам дар инҷа шида. Холам нагирем? Мумкин нест? Хола дига нағзи сӯзи. Саломатият хубай? Хола? Мегум дига нағзи сӯзи, саломатият хубай? Шукр, созам бачам, созам. Худоҷон соз бошӣ. Гуя дошт, корош барои кира. Бачаш аз рамта ягон келини хуб да биёва. Я дуом битеку. Я дуои хушрӯш бите. Тоҷикӣ дуош бите. Бачаша марҳабо зан бита, ягон келин соз биёва. Худо парвардигор. Чи? Бачаш да зан? О, бачаша зан бита. Худо парвардигор. Бахша кушода кунад, Худоя парвардигор як духтари хушрӯи нозанини ба инсофи ба тавфиқи мӯмини мусулмон Худо парвардигор ато кунад. Худои ҷон парвардигор умри дарози ба баракат бита, Худо парвардигор. Худо бачат даям, худат даям. Худоя келини нағз бигирӣ ки хизматгор бошаву ту фармонбибӣ шида бишиниву фармон битӣ бикуна. Ай, ма фармонбибӣ намеброя. Парвардигор ҷура пиршон кунад, Худои ҷон парвардигор як арӯси хушрӯи нозанин соҳибҷамол ато кунад парвардигор. Худои ҷон мӯмини мусулмон бошаву хизматгор бошаву Худои ҷон ҳами хати кашидагӣ наброяд. Худо парвардигор, Худо насиби насибат бигардона як духтари хушрӯи нозанин соҳибҷамол парвардигор. Омин, Аллоҳу акбар. Раҳмат калон холаҷон. Омин. Парвардигор мӯмини мусулмон бошад. Раҳмат. Ғарибора як дуо бите. Хола, ғарибора, ғарибора. Ғарибора мега дуо бите, ғарибора. Ӯ Россия бидагиё бачаора. Худо Россия бидаги бачаҳо, Худо ғарибора, Худо нигоҳ бидора парвардигор. Худои ҷон соқ саломат эсан амон. Худо парвардигор ватаншонда гашта биёянд, соқ саломат биёянд. Аллоҳу акбар. Парвардигор умри дарози ба баракат бита, Худои ҷон. Парвардигор Аллоҳу акбар. Худоя биёянд соқ саломат пеши падар модаршонда. Омин, омин. Раҳмати калон. Мӯмини мусулмон бошаву Худои ҷон парвардигор. Иншоалло. Ай хати кашидагист Хат бикашем дига фақат. Хеле мегӯ ягон кас намегира ба бачамо, мега ин фармонбибӣ мешава. Хат мекаша. هیچ که تاق نگذاشته ای بچه. این فقط خط میکشه که هم خط نبرو. خدا یک دختر خوشروی سایه جمال خدا آه انشالله نصیبش بگرداند. شکرای به مزه فسون بگیرین خیلی بگیرین. بسم الله الرحمن الرحیم. بگیریم بگیریم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. از دستتون باید چی؟ دستتون شما